Салому алейкум, бародарат як занин ҳоли ҷамоат хай беур эда машам хуларт зөнат цен сомониам ҷам чу деде дар мухес левде де хула видео машар бозет мете вете эда дӯмбурам ятар хула хес экшич маш хула пейсам идас чедем тараф дам нем чай хоба полностью худ лак арчай деланд арчи са ғайш саят бовари цанакишт эда узам во ятар бечора хула хес идар хуҷои кури кшич воем ят беспокоить го эда шич як бургар хула. Салому алейкум, хулаҷон. Эда беорам хай дөнат почти та 500 сомониам ҷам чуд. Короче, хула кшич эда кшиштаман лев хуба фаска. Хулаҷон, эда мардум але ту дас чидем тараф лак мардум бовар кишт. Озум аз райони Рӯшқала, Тир Бедезм. Аз райони Рӯшқала, аз Тир. Тир чист? Тир Бедез. Тир Бедез, короче. Тир Бедез. А, короче, эда хула эда я бургар ле чиз дартанд, хулаҷон? Ма поц касал 5 сол шуд, ма поц касал. Маламон нест, малам чӯ савдо чали чи нештум, 26 000 га қарздор. Ёдандам кор кинам, 50 сомон моили куз нафам, 50 сомон схопо сар ки дору земус чи ҳар места 1,5 ҳазор, 1,5 ҳазор дору верзезам. Маламон нест, шишта ма поц юлтари маламон нест, квартира нафам саранг зем, семон нест. Оз де 50 сомони зезам ҷамъ кинам, уз би дору верзезам. Там хула хуба фат мислев ту мис касалат ту пудин. Пул дард кихам, пул суратам зур чиз ки. Там тайёре дар хула хуба мис касал идона пуш. Пули набарфем, боз дига на курчи вардим, фақат макидан нистен тайёр дига набардим. Эда хуба мис касал хула чор мис чор мас хула нест эда бечура. 24 сол. 24 сол. Як сола буд, мо чор бедида кудедан, 24 сол шуд. Эда маш хулаи хуба флед мо чоран 24 сол мо чор бед идона пустан нибали хай мавлуд. 5 сол шуд ё касал. 5 сола. Худованд целевен мавлуд замон вер шифои комил дакид. Баъд тариҷидум блогер атичидум организация нур организация ҳарчиса машанд маш чиз ҷамоатхона нашкида. Ҷамоатхонаам баъд нармашан дисга чиз нест маш ёрдам. Короче, маш ҷамоатхона отказ шуд. Мо дина мо буфт дар Россия. Чай ту буфт? Аз Россия як помери ғаз яъне кареват я духтура нафаҳм я чиза я нала дамар ёрдам кинид, 3000 доллар дамар дар кор ёрдам дамар кинид, дам бози тармохи зузару дам пуц лечения кином я духтур, баъд аз он я тарю баъд дадем ам хезандеюнем зибоем садпадам ва намаш та дазур сомон вардеам ёрдам чи таю дига маш навардем. Иди чай ид маш ҷамоата даве мис фук высокомерный удаме ҷамоатхона баъд мис фақат целевен ла. Як боре мор ёрдам чуж ёвҷе мурдав чужа та чиз қанда чиз индисга продукте мор ёрдам чуж таю. Даве мис целевен ҳеҷ чиз ёрдам вар начудем, мо пуц касал буда демо начуд. Баъд мис бечора мардум ҷамъ накунад ҳарчай дӯст положенак савент бефаркенен дизга макет муцацане дизга макет маш мавлои замон чи дарбор чизан кур кене дизга макет лак эги маш бечора хо бечора халқа кур сакенем тамет мисик дизга высокомерныгари макет. Пул чизанам доре бесои мадда кенала чиз мондем пусари чизана. Там чиз гап нест, мавло ди хула. Так что бародарат як зинен ҳали ҷамоат эда хула эда амчун интервью ам зухт доказательства машхула аз тир педес аз рушд хала. Хула то нум чай? Азиза. Машхула нум Азиза. Эда ғулам монана муд эда вардет вид ябур хотя бы и чанд ҳазор и 20 000 сомони хула ҷамъ кунам. 20 000 сомони и чиз пул нест, 20 12 ҳазор пул ҷамъ сакунанд и чиз нест. Маш бечора хула икенде зиндагӣ кишт, икенде авқот хел, икенде кор кишт чайфан машхула канде душ кишт. Канде и чиз мисол одам бади кор фурд о дих кишт бечора кан ҷои нест. Хай, боқӣ монда дар панои Мавло ведад. Карточка монд, Хоҷаназаров Руслан дедет, армо сайт подписаться кинет, Руслан Хик, армо Ютуб канал мис Памир ТВ, Памир ТВ канал монд, дедет арамис дисга подписаться кинет. Иншоллоҳ, маш хулар 10 000, 12, 13 000 сомонӣ кинам ҷамъ уз. Хуб, афядам хулар дӯстам, медӯстан рабеам хулаҷон хайту мана. Иншоллоҳ, маш турҷамам узам тур абиша чудузе турҷамам. Иншоллоҳ, мана ту ба ҷои монан саве ара хонанам ца жив ту мис ба ҷои монан мусави жив ҷаб кинам. Хай, боқӣ монда дар паноҳи Худо ведад. Худоҳофиз.